от ненавистта бароя тарзамоне Шабоҳат накард ситорамон дар ин забоне Медонам тасодуфай рӯбарӯ шидани мо Акнун озодӣ бен бекор афсӯс хӯрдани мо Медонам ёд кади ту шӯхиҳову бозиҳо Ман баром гирья кадест дигар набошам пеши хонаат шабай Бале хунок боронам боридеста Якубо гува ёда азоби тарадидестам ҷои ҳар вақта ман назорад ки уҷанестам Бале хаста шудаму ба дуат хат қапидестам Сонияра ғанима дидам насӯхти ғами мада Катид бефоида гузаронду мар ғанимата Гирья ки беовоза ки гӯш харош бо нашнаванд ёди мара насоз ба худи ту зиён нашаванд Бороне ки борид бадон ту ай ғами мота бароя ҷон додӣ ва охирда гуфт алвидо Ҳамаи ошиқон якҷо нашуду мо мешавӣ Во ҳам ранги мо одам могу ки мо бешавӣ Дил манати озор хаста шудам биё мара камтаре гузор бенаво мондай бода қалби мо ин бахт сазовори ту нашуд ноилоҷи ту вақт нарасид ба мо ки мара аз нав ёби ту тахт ба мазе банда монду барам набуди ту ба русти бугумада ки ёронат куҷодан ин ҳама захми тира ба борони ғам кучондам да қалби ки ай номи ту ки вая хатанама ба ҷои ту дигаре пур кад меҳри хазинама одами зод хабарам та чӣ ҳолат зиндагӣ шайхила зиндагира беҳтара мурдагиш барои вай чӣ бади равон надида буди ки тура озор додестай бо мекунӣ дилсӯзӣ ма хелам намефаҳмам я чӣ дил ма қапидестай ай дорон чӣ риштаи дил давай пайваст кадестай баген рӯҳи халосӣ дили бечорам даи дардобо наҳаросӣ гапо макун ҳисоб кадам чандбор хитоб ҳамаи дардай пушти тошидан қариб китоб агар марамонам байни осмону замин бадон барот як зара ҳам намекунам шитоб бедаво будаи дарди ишқи мо бенаво мондай бода қалби мо ин бахт сазовори ту нашуд ноилоҷи ту вақт нарасид ба мо ки мара аз нав ёби ту тахт ба мазе банда монду барам набуди ту бедаво будаи дарди ишқи мо бенаво мондай бода қалби мо ин бахт сазовори ту нашуд ноилоҷи ту нарасид ба мо ки мара аз нав ёби ту тахт Говорят, не стоит возвращаться к прошлому, но мне так хочется. Там осталось мое сердце. Хочу вернуть обратно.